салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, яккомната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 31 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, дукомната квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразим, дукомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 57 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, станса пушти гастроном, рӯдакӣ, сехонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 60 метр квадрат нархаш бошад. бо маслиҳату обсви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. хона ҳамаи шароита дорад. барои зиндагӣ 100% мебошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар наздикии аэропорти нав, 3 сотиқ замин, хона 2 этажа мебошад. дар 1 этаж 3 дар хона бо калидор, кухни, баня дар дохилаш мебошад ва дар дуюм этаж як хонаи 10 метра ва як хонаи 5 дар 3 ҷойгир аст ва як табчани 6 дар 5 дар қафои хона, кухни, чахлак, баня ҷойгир мебошад. нархи хона бошад 700 000 сомонӣ бо савдо мешавад. обсви дуюмӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. дар наздикии хона мактаб мебошад. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. рақамҳошон имо WhatsApp доранд. харидор бошед, марҳамат, занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунам. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Москва, Opel Astra, соли барои 16012, мотор 1.6, 16 клапана, коробка механик, сӯзишвориш бошад, бензин, нархаш 270 000 рубл, ҳуҷҷатҳош то моҳи август. мошин алишамеша бо хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе дар Ҳисор. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. дар рақамҳошо WhatsApp ҳастад. инак мошини фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, грузовой газель, соли барои 6998, мотораш простои хуб аст, сӯзишвориш бошад, газ, бензин, нархаш 23 000 сомонӣ бо савдо мешавад. балонош нав мебошад. ҳуҷҷатош буд шудагиай, фақат аккумулятораш кӯҳна мебошад, дигар ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншолло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Нурулло Ҳувайдоев, духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 38 метр квадрат, обсви дуюмӣ ҳаст,
ҳуҷҷатҳош ҳамаш саатфоизай, нархаш бошад $36,000 боз савдо мешавад. хона ремонти нави замонавӣ дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.